шаби гузашта боришоти ғайриинтизори барф сокинони манотиқи мухталифи Тоҷикистонро ғофилгир кард. Имрӯз низ ҳаво дар саросари кишвар омехтаи борону барф буд ва дараҷаи гармии ҳаво аз рӯзҳои маъмулии баҳорӣ поин шуд. Ҳавошиносони тоҷик якбора сард шудани ҳаворо ба мавҷи боди атлантикӣ рабт медиҳанд, ки ба Тоҷикистон омадааст. Пешгӯӣ мешавад, ки ин ҳаво то нимаи дуюми 20 апрел идома мекунад. سبب نیاد گرم اومدن فصل زمستون و بعدا معتدل گرم بودن اون در ماه مارس و اول ماه اپریل باعث علاقه گل و درختو علاقه از گل و مورچه گذاشتن و قسم زیادی محصولات کشاورزی در انکشاف است و یک باره داخل شهر هوای سرد باعث یعنی که سرمازنی یک قطار درختو و احتمالاً سبزیجات خواهد گشت. ҳавошиносон пешгӯӣ мекунанд, ки дар вилоятҳои Хатлону Суғд хатари фаромадани сел ва эҳтимолияти боло рафтани мизони об дар дарёҳо ҳам вуҷуд дорад. Мизони умумии ҳарорати ҳаво рӯзи 19 апрел дар саросари кишвар аз 9 то 14 дараҷа ва дар вилояти Хатлон аз 11 то 16 дараҷа пешбинӣ мешавад.